ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. Навори имрӯзаи мо чанд ахборотҳои нав баҳри шумо пешниҳод мегардонем ва ба мисли ҳар вақта дар аввали навормон қурби асъора барои имрӯза баҳри шумо пешниҳод мегардонем. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 152 сомону 30 дирам ва $100 бошад баробар мебошад ба 1132 сомону 20 дирам, 100 евро бошад баробар мебошад ба 1338 сомонӣ. Аввалин ахбороти мо оиди автобуссавории вазири тоҷик. Ӯ аз танбакунӣ гуфт: на ҳурмати зану на мӯи сафед. Азим Иброҳим, вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон, мегӯяд, мушкилии нақлиёти мусофирбарро дар Душанбе танҳо бо зуру камчин ҳал карда намешавад ва боло бардоштани фарҳангро муҳим хонд. Мегардам дар автобусҳо гӯш мекунам. Бовар кунед, баъзан вақт ҳамин хел бефарҳангӣ эҳсос мешавад. ҳайрон мешавед, изҳор дошт вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим. Ба гуфтаи Азим Иброҳим, баъзан дар нақлиёт чунон танба мешаванд, ки на занро нигоҳ мекунанду на мӯи сафедро. ғунҷоиши автобус мерасад, лекин ҳатман дар як ҷо бояд танба кунанд. занҳо ҳастанд, он ҷо мӯйсафедҳо ҳастанд. ин чизҳоро ман аз дохил мебинам, аз касе намепурсам, худам мегардам, таъкид намуд вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон. яъне ки вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим гаштугузор мекунад худаш дар автобусҳо то барои танба кардан дар дохили автобусҳо ё ки маршруткаҳо роҳҳои беҳбудӣ дарёфт карда шавад. ахбороти дигари мо оиди Федератсияи Россия парвозҳоро бо чанд кишвари дигар аз сар мегирад. илова бар он ки ҳоло Русия бо Фаронса ва Чехия парвозҳоро аз сар мегирад, шумораи хатсайрҳо ба баъзе кишварҳо низ зиёд карда мешавад. аз рӯзи ҷумъаи оянда, яъне 24 июл, Русия ҳаракати ҳавопаймоҳоро бо чанд кишвари Аврупо якбора аз сар мегирад. тибқи иттилооти ситоди фаврии мубориза ба беморӣ, Русия фазояшро ба Фаронса ва Ҷумҳурии Чехия боз мекунад. парвозҳо байни пойтахтҳо ҳафтае аз 2 то 4 маротиба анҷом дода мешаванд. яъне ки Федератсияи Россия бо Фаронса ва Чехия парвозҳоша кушода мекунад, ҳафтае аз 2 маротиба то 4 маротиба парвоз ба анҷом мерасад ва ғайр аз ин бо дигар давлатҳое ки парвозош айни ҳол ба анҷом расидааст зиёдшон мегардонад. ҳамин тариқ парвозҳо дар хатсайрҳои Москва, Париж ва Москва, Нитса дар як масир ҳафтае 4 маротиба, инчунин Санкт-Петербург, Париж ва Санкт-Петербург, Нитса 2 парвоз дар як ҳафта сурат мегирад. илова бар ин маълум аст ки шумораи парвозҳо бо Австрия, Белгия, Хорватия, Эфиопия, Лубнон ва Юнон зиёд карда мешаванд. парвозҳои хориҷӣ инчунин аз фурудгоҳҳои байналмилалии Архангелск ва Орск аз сар гирифта мешаванд. як ахбороти дигари мо оиди нарху навои билетҳо аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Узбекистон. яъне ки аз шаҳри Душанбе ба Тошканд нархи билет чанд қадара дар бар мегирад. ҳамира мо ҳозир ба шумо мефаҳмонем, чунки бисёре аз нафарҳо дар ин мавридам савол пешниҳод мекунанд ва бисёре аз нафарҳо через Узбекистон ба Россия сафар мекунанду шахсиятҳоеч ки сафар кардагӣ нестанд нархи билетам мепурсанд. бародарони азиз, аз шаҳри Душанбе ба Тошканд ба Узбекистон нархи билет айни ҳол баробар мебошад ба 1800 сомонӣ. яъне ки ба рубл агар ҳисоб кунем 11800 то 12000 рубла дар бар мегирад аз Тоҷикистон ба Узбекистон. ва вақте ки шумо ба Узбекистон ворид мешавед, аз Узбекистон боз алоҳида билет харида ба Федератсияи Россия сафар мекунед. билетҳо аз Узбекистон ба Федератсияи Россия бошад аз $250 сар мешавад, баъд ҳамихе боло рафтан мегирад. яъне ки мо дар иҷа танҳо Тоҷикистона хостем ба шумо бифаҳмонем, ба Узбекистон нархиш ба сумаи тоҷикӣ 1800 сомона дар бар мегирад бо тавассути самолёт. чунки бисёре аз нафарҳо ба мошин мераванд, суми мошинша ростига мутаассифона ма намедонам ки чанд сомона.
тамошобинони азиз, барномаро ба ҳамин ҷамъбаст мекунем ва видеоҳои нави моро интизор бошед. Дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.